дар шаҳри Исфара рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи баланди ташкиливу ғоявӣ бо нишони садоқат ва вафодорӣ ба ватан, президент ва миллат бо шукргузорӣ аз озодиву соҳибихтиёрӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои давлатдориву соҳибистиқлолӣ таҷлил намуданд. дар арафаи рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар корхонаву муассисаҳо силсила чорабиниҳо аз қабили мизҳои мудаввару конферансҳои илмиву адабӣ, дарсҳои кушоди тарбиявӣ ва чорабиниҳои оммавӣ ва варзишӣ баргузор гардиданд. ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар даромадгоҳи макони ҷамъомади умдаи идона Кохи Фарҳанг китобҳои ситоишгари ватани азизу сарвари маҳбуб ба маҳзари тамошо гузошта шуда буданд. дар раванди ҷамъомади тантанавӣ раиси шаҳри Исфара Акрам Сулаймонзода баромад намуда бо баробари сидқан муборакбод намудани сокинони шаҳр аз нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун татбиқкунандаи сиёсати дохиливу хориҷӣ ва кафили рушди ҳамаҷонибаи ватани азизамон Тоҷикистон ёдовар шуд. ҳамасола 16 ноябр таҷлил шудани рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мазмуну моҳияти баланд дошта, он дарки аҳамияти калидии ин ниҳоди давлатӣ дар ҳифзу тараққии давлатдории миллии мо ва ҳамчунин ҷашни қадрдонию сипос ба тамоми арзишҳои баланди давлати миллӣ ва шаҳрвандӣ мебошад, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кафили конститутсионии онҳо фаъолият мекунад. хушбахтона мардум бо гузашти ҳар сол аҳамияти онро дарк намуда, шинохташ аз хидматҳои ҷоннисориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амиқтар мегардад. зимнан гуфта шуд, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар бунёди низоми давлатдории Тоҷикистон, барқарорсозии сохти конститутсионӣ, таҳкими истиқлолияти давлатӣ ва даст овардани сулҳу ваҳдати миллӣ саҳми беназир гузошта, миллатро аз парокандагӣ ва халқро аз ҷанги шаҳрвандӣ раҳо бахшиданд. инчунин дар рушди сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ ва таърихиву фарҳангии давлати мустақили Тоҷикистон хизматҳои бузурги тақдирсоз намуда, ҳама талошу кӯшиши хешро барои фароҳамсохти зиндагии орому осудаи мардуми он равона карданд. сипас аҳли фарҳанги шаҳр барномаи ҷолиби омоданамудаи худро манзури ҳозирин гардониданд, ки саршори шукргузорӣ ба ватани соҳибистиқлол, зиндагии осудаву ором ва арзи эҳтиром ба сарвари давлатамон буд.